نه برادرات چیزی که جمع کردیم ما نمیدونم تقریبا یکم 4 کیلو جمع کردیم 3 کیلو 3-4 کیلو شد This is New York. Салом алейкум мардум, ман Парвиз аз Нью-Йорк. Амрӯз биромадем берун аз Нью-Йорк, зиёда аз 80 километр омадем барои чиндани клубника. Оз шумо да нишон метиҳум касе ки Нью-Йорк мебиёяд, касе ки мақсад оилавӣ мехоҳад бирояд як намуд кайфияти рӯзша гузаронад, ҳаминҷа биёен. Аётон набирояд зонтик гирен ё кепка ё шапка ё ин ки рӯтон ягон чи бишакин ки то ин ки офтоб загар нагирен. Пуштумда поляй ба фикрам зиёда аз агар хато накунам 10 гектар зиёд заминай клубника шинондагиан. Ҷо трактор аз ози трактор да мешинем нишон метим тона. Даромадаш $8 сари ҳар як кас, як одам. Яъни шумо да як коробка хоҳен агар 2 сета мегирен, як чени зури мебурдагитон, ин коробкошон бепул, ози рафтаамаша пур меше. Шумо 2 трактор ё 3-4 трактор ждат мекунад, очират кати одамоя мебараду. Ҳамин тракторо ҳар 20 дақиқа ё ин ки агар хато накунам ҳар як 10 дақиқа анхе круг мекунанд дар ҳамин 10 гектара замину. Одамое ки уже ҷамъ кардан мевоошона метавонанд обратно биёранд. Не, меҳмоно омаданд. Бинем кане ки чанд қа ҷамъ кардагиай. Ина трактор кати овардан. Ози мо ки чанд қа ҷамъ мекунем, ман ҳайрон. قشلاقکی من بوی چپاتی دارد قشلاقکی من بوی چپاتی دارد شیرینی شیرینی توتی دارد از چوبی درختی به در هر خانه گوهره سبزی ملکوتی دارد ملکوتی دارد آن کو که می نماید اندوهی من است ابری هوا خیالی انبوهی من است بارانی سریش میبرد بر وطنم بارانی سریش میبرد بر وطنم آن باد که میوزد بران مرحمت آنخه میبیه клубнико. Аку напухтагиша чиндагӣ нестанум, леки дар асос агар аҳамиятие ҳаст, яъне чиндан меша. Мо камакак дер омадем, ҳисоби дер омадагимон нест, наёфтем. Инам 3-4 та хушрӯ. Ма ё надидӣ? но боғои навшонай ба фикрам нав гул кардагие барое ки ҷозат наметиҳанд инҷа дуромада чиндан, хотя дурои ҳами чи нест ки бичиниша гул кардагиву лекин надохтаст. вақтои дачаравим да ёдам омад. Ти самоделни бошад. Интересно, да? Ин буд яке идеяи бизнесо, яке ҳисоб кунед сар якта билет $8 ва шумо да бо беғайр аз ин шумо рафта мевошона мечинен бо сари ҳар як мевашон барои 1 либра, яъне ки барои ним кило $4 дига бо шумо бояд пул тиҳен, яъне ки ҳар як килои шумо қариб ки $4 плюс омадантон кати аку гирифта оҷа хӯрданам
ростига Америкада намехӯранд бисёриҳо ай замин гирифта мақсад тоза карда обкати шушта чандташа мехӯрӣ хӯри ҳами 1 кило мехӯрӣ қа зиёдам намехӯрӣ ки мондагӣ $4 ки шумо инҷа да метем пули билет шумо да чиста як фоида мемонад барои расходҳои трактору дигару дигарш ин буди яке аз идеяҳои бизнес кушодан замин касе дора заминои калон марҳамат бинен чибане на бародаро чизе ки ҷамъ кардем мо наидон тақрибан ягон 4 кило ҷамъ кардем 3 кило 3-4 кило шуд марҳамат тақрибан 5 кило ҷамъ кардем дар давоми 1.5 соат чӣ гуфтаниём бар ин сафари кардагии ман агар шахсан барои чиндани клубникаву барои чӣ бошад омадан шарт нест яъне ки невыгодняй барое ки ай худи Нью-Йорк мебиёед як ала расход мекунед лекин бародаро агар шумо ҳиссиёти қишлоқ ҳиссиёти деҳот ай хотиртон баромадагӣ бошад ҳатман биёен бо кӯдакотон як тамошо кунен як вақт мекушен чӣ гуфтанем аз худи Нью-Йорк то ҳаминҷа тақрибан 1 соата раҳ 80 километр омадем пули бензин пули роҳ дигарош кати тақрибан мо як $30 расход кардем ва чӣ хел ки мебинем 5 кило клубника ҷамъ кардем ҳисоби дер омадани ман дер омадем соати 3 буд 4 буд омадем то 6 кор мекуна инҷа ҳамин ҳисоб бисёр нағзоша наёфтем бисёр гаштем ман умед дорам ки агар шумо барвақттар биёен соатҳои 8 9 10 да биёен агар мумкин ки дар давоми 1 соат мумкин шумо 5 не 10 кило ҷамъ кунед ҳамин ҳисоб касе ки сафар ва дили нияти омадан дорад барои чиндани клубникаву ҳамин як ҳиссиёти деҳот ҳиссиёти қишлоқ дар ёдаш омаданаш ҳаракат кунед барвақттар биёен ба ҳамин буд боз дар инҷо магазинам ҳаст агар хонатонда мақсад гулкорӣ кунен ягон хел дарахт шинонданӣ бошен дар инҷа ҳама чиҳо дар фурӯш ҳаст ҳама каса салом алейкум боз як бор дига аз Нью-Йорк ягон савол бошад дар таги комментариҳо нависен лайк монен подписатсия кунен то ин ки як мотиватсия манда мешад як бор дига раҳмати калон барои сабротон ва тамошо кардани ман бай бай